ассалому алайкум дӯстон, бародарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали мо, канали Ҳокимдеҳон. Бародарон, мо як сар очабача партем. дар каналмон пешкаши шумо кардем бародаро, бине беҳад молакҳои хубан, оянда дорам бародаро. Касе ки ин мола гирад барои молкунӣ бародаро, беҳад моли сорти хушрӯй бародаро. алла мегӯяд чӣ мегӯяд бародаро, худтон дар таги комментария нависед хулосатон чӣ хели молай бародаро, чӣ хели чиай бародаро. Ина бинед ҳама ҷош мисол як ҷиян мисол тагои ина сина пинаша ҳамаша қабидаи заки шитобе ки мо ягон говҷӯшона дорем ки мисол говаҷӯшо бародаро бинед нашод задан паданашдан ҳамаша 100% кафола метем. ина қифои синаша бинед бародаро, ай ҳамаҷош навор кардагим, ай баш, ай қифош, ай ҳамашаш дистанси чучорам бинед бародаро, аҳамият те бародаро, ба занзини ба харидорӣ кунед бародаро. мо чӣ моле партагем ун моло ҳамашон савдо шикан, молои нав партия ина бародаро, биқачиша бинед чӣ хел биқачаки оянда дорад бародаро. рост мегӯяд уруме бародаро, мо ай соҳибаш харидем, ай ҳам хонадон харидем, беҳад соҳибаш таъриф кард, нашод задан паданашдан ҳамааш так гуфт 100% ҷавоб мегем. мисол мо мола харидорӣ кардем бародаро, биқачишам беҳад биқачаки хуби оянда дорад, биқачааш нав мегӯяд нӯҳмаяй бо мол семаҳа буғузай, семаҳа чормаҳа буғузай соҳибаш ба гарантиш бародаро. ина ай ҳар чӯчош ширин бародаро, ина кун ай ҳар чӯчош нашод кур пур бош чӯчош вазвара дорем бародаро. касе хуша мака мисол чӣ кунад вазвара дорем бародаро. ҳама ҷои мола 100% кафола метем. шаву саҳар 6 та дора бародаро, 3 та саҳар 3 та бега 6 литр шир дора бародаро. завис ай авқочам мекунам, авқочам зиёд кунем мумкин зиёд кунам бародаро, то 8 таам кунам бародаро. мо рости гап гусолашо намемонем, кам мемонем мисол мака рости гусолашо намондаеса мисол сина пинаша дарман каригай гусолаш дар пеш мебандем ба гов меҷӯшам бародаро. ина бинед чӣ хел ҷияну мисол ай ҳама ҷош қабидаса ай сина барош ай ҳама ҷош бародаро. ниё кунед бо якта ҷуштеса мисол ай чӯчош преверкаса ҷиянум ягон чӣ намегӯям. мисол гудак пудак касе калона майдае ки ягон чӣ намегӯяд туро стилтамон ҷӯш ба ҳазир сталча мемонӣ чӣ мемонӣ бародаро, меҷӯшӣ чӣ коре мекунӣ бародаро, ягон чӣ намекунад. мол ғуноҷина мол нав як тагаригия ина биқачиша бинед бехед биқачаки оянда дорад бародаро. касе ки қатъи биқачааш мегӯям мисол ина дандоноша бин ина якта дута сета чорта панҷта шашта ина ҳафтая ниё кун дандонош белбела хулосаотон нависед ҳадди комментария чандум зая чандум чиай бародаро. хай ина бинед дар навор чӣ хел ба дандонош тез ай бародаро. ҳама ҷои мол 100% гаранти метем. касе ки кадом бародаре ки мехара моям ай пулшон барака меем ай моли моям барака меван. ина мола бинед ина бо навор каригем ягон кас қабидагӣ нест ай бародаро. мо даҷи ай дур наворам каригем ниё кун ягон кас мола ягон чӣ каригӣ нестай ягон касам қабидагӣ нест мола. ба нархшам нархи арзон ай бародаро, нарх гапа бисёр намекунем бародаро. касе ки ҳар даим моларо мехара мисол очабачара 24500 сомон камтарак муомила дора бо тамоми гӯши тоҷикистон дастафкуда бародаро. бо семаҳа чормаҳа буғуза мега соҳибаш харидагии моям мегам хеле семаҳа чормаҳа буғуза рости бародаро. мо дига каналҳо мебинем бародаро ҳамина 31000 32000 мега бародаро. ина дистанси чучора бин чӣ хел дур хушрӯай чучоша осонҷӯшай бародаро, беҳад мола ки осонҷӯшай бародаро. ина ҳама ҷои мол навор каригем бародаро. мо номеромона гав мезанем ина бинед номеромона гав мезанем бародаро 904 21 12 13 бародаро. бародаро чӣ хоҳиши доред бародаро ки комментария нависонед мо куҷо ровем навор кунем кадом бозора кадом чия бародаро. мо бародаро мо ният дорем молбозори ваҳдатамагӣ навор кунем, сешанбеша ҷумъа бозорша навор кунем, баъд тарафои қирғану қумсангӣ мегим равем навор кунем, пешкаши шумо кунем бародаро. раҳмат ки дастгирӣ мекунем бародаро, мо миннатдорем бародаро. мо да мотиватсия мешавем шумо дастгирӣ мекунед. ай қифои мола бин мешака мола ягон чӣ намега моли ниё кун беҳад мола ки аҳлай бародаро ғуноҷинай бо ҳам